То пеш мо омадани аввал бира магазинои интимнеку интимни магазин дар территорияи Российской Федерации тажди 10 метр ҳаст. Аввал як чӯчак бихар, макидан ёд бигӣ, мефаҳмӣ? Ина як далбаёби дигаш 1 сол шуд. Ина ой чӯчак гирифта макидесай. Салом алейкум, ҳамватанони азиз, номи ман аю. Имина бародарои ноҳияи 5, имни Айсафедоро, Левакан, ҷое ки бошӣ набошӣ, дӯсти азиз. Последний раз. Угроза, шухрии шумо уже ба угроза рафтесай. Угроза дар территорияи Российской Федерации серьезни статья аст. Просто як посредник меброя, май угрози чигам негӯш кунеда чӣ мега. тай рафтагӣ неми охирон бо тай омадагӣ дар куҷо то қарор дорӣ ҳама чамего гапроса мана дилим ба нам гузартакот нешуда. Ман дигар гапошо намеонам ки дар даҳнит ман зино мекунам. Матра барои ки ютуб метавонам удалит кунам. Чӣ ба наёмадӣ? Чӣ ба наёмадӣ? Мард вақте ки сухан кард, бояд ба суханаш ҷавоб бидам. Ина ман гуфтам ки мехоҳам ки пома дар қиртиқи кабирӣ бимонам. Мехоҳам ки аями манааш бигирам далбаёба, тай пош кунам. Адисна мия. Последний раз. Илон бародарам ҳастӣ. Касе бошӣ набошӣ, мада ман серьёзно рафтисам. Имни зидди хоино ман дар конца хоҳам рафт. Дар кор шава барои миллатам ҷон намедам. Шӯхӣ бо мегум то. Кадоме бошӣ набошӣ. Як борга зидди ман угроза мешава. Ҳамин одамое ки зидди ман угроза кисен, шумо аввал як камтара как видеои маро тамошо кунед, ман чӣ гап мезанам. Ту яхле занг мезанӣ мегӯй ки ман зидди ҳукумат нестам, не ки ай гапои ҳамаи ман норозиям. Ту медонӣ ки ман зидди кӣ гап зесам? Яхле ганда беақлӣ. Ту зидди одамо чӣ ба гап мезанӣ? Зидди кабирӣ ва зидди иш. Не ки ман хоин нестам. Бо мегум то хушро гӯш кунед. Последний раз. Пусть беста ами видео да главный YouTube. Бо нагоен ки Исоқов Айёб чӣ номардӣ карде ки бачаро бурда суд киси. Угроза бо мегум и серьёзни статья аст. Мефаҳмӣ? Серьёзни. Чӣ ном дори ҳамин одами ҳаром? Матра мард гуфта наметавонам. То пеш мо омаданӣ аввал бира магазинои интимнеку интимни магазин дар территорияи Российской Федерации тажди 10 метр ҳаст. Аввал як чӯчак бихар, макидан ёд бигӣ, мефаҳмӣ? Ина як далбаёби дигаш 1 сол шуд. Ина ой чӯчак гирифта макидесай. Ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешам биромадем бисёриёт баригав, ханигав, чӯрбану мурбанат ва иҷада айдистам ҳама чӣ мия. Қонунӣ. Не дай Бог бо мегумад. Не дай Бог. Якта немқа футболкаи мара меқапӣ. Не дай Бог.
просто ман видео беста барои гуфтестам ки дӯстони азиз, ман як бор апешлон гузашт. Бо мегӯм, касе бошӣ набошӣ, хештаворам бошӣ, бародарам бошӣ, падарам бошӣ, касе бошӣ набошӣ. Бас як бор дар шаҳри Левакан номардитона кардем. Ханигоҳ баригоҳ. Ман дига намегузорам. Соф мирғи крисава, присава, ҳарома, зодава, подава, далбаёба, малбаёб синима гап зеса. Ман бо мегӯм то. Одамо ки гап зеси диккарада ёфтаната. Ба хотири модаротон. барое ки модар барои мара ватанай, ватан барои мара модар аст. Ман дофига намебахшам. 10 минут ами ҳаёти ту 6 то 8 сола 10 минута корай. Швак, фигурка. Ман набромадам қати шумо биҷилбозӣ дошта бошам. Ман зидди ҳаромо, беватано, бемиллато, одамое ки фарҳанг надоранд, маданият надоранд. Последний чумо одама ки таи юбка доромада зидди ватани ман, миллати ман гап задеси. Чум чӣ мегӯям? Суф ами просто ман мо рожоямро мебинам, мефурам просто истифодашон барам. Чӣ ба шумо, именно шумо, ами ман барам рафтесам, это мой гражданский долг. Ман нанг номус дорам, нанг номуси мардӣ дорам, нанг шумо, нанг номуси бемардӣ нест. ира внутренний делай ҷумҳурияти Тоҷикистон хушвақ бояд ба назар гирифта шавад. угроза ҳеҷ вақт бахшида намешавад. ҳеҷ вақт. мебурӯй мегӯй ту чӣ ба зидди во гап зеси, ман норозӣ ман гапот. мегӯм ту далбаёб, ту хоин ҳастӣ, ман нафаҳмем ки ту хоинӣ. Не, ман ватандӯстоме ки ту зидди во гап назан. худ далбаёб то мегӯм яхелта қард мекунам. бовар кунед, да? хушвақ бовар кунед. хатогӣ накунед. шӯхӣ шӯхӣ бас аст. видео мада маъқул нестай. болош ко хирам қашко хез бо дига каналда да телефонот меяд. бо анхи боло поён каналш бигӣ. маъқул нашид. бигӣ жалоб за рӯйка. дар байни 30 рӯзи охир ин моҳи марта гузашт, дӯстони азиз. марда 10226 жалоба дар канал. 10 декабр то 10 январа медонед чақа жалоб заиган? 21073 нафар. мефаҳмед? 21000. 21000 одам. фикр кунед борига ки ман зидди чанд ҳазор зеисам. ҳала фарқи надорад. барое ки ютуба именно оянда тевера 43%ша Германия тамошо дорад. ман именно Германияра ки ман виза нигоҳ дорам. барое ки ман дидестам ки ютуби мара, канали мора қариб 50000 мешавад. барое ки як ҳафта пеш 20 чанд фоиз буд. ман угрозаро намебахшам. угроза это хуже терроризм. барое ки соқфаёб зидди терроризм аст, зидди маводи мухаддир и дар концахон рафт. Хорошо? ҳама хафа нашед.